ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам барои шумо папленои распродажае ки дута сеташ мондаги буд. гуфтем ки шумо заказ кардем чизо мешаванд. он заказҳои шумо ки тамом шуда буд анамуро кофта ёфтем барои шумо. ина марамат нархи ё 150 будан ҳозир 100 сомон. ина мешавам шумо беҳад заказ кардем ҳамин чиз набуд. марамат кадомида маъқул мешава якта мепартем кадомида ки дар кор мешава мо шумода даставка дорем. тамоми шаҳрҳои Россия даставка дорем. марҳамат шумо тамошо кунед, маъқултона скриншот карда мода мепартоем. ё сангошон хамелеон материалшон паплени дубайски якм сортан ё ягонташ дуюм сорт ё санги пластмас нест. ҳамаш санги хамелеони тоза. барои ҳам кадомида ки маъқул мешава и гулои новинка метавонем ки тезтар яъне ки тамом шид баъд шумо чӣ накунед, занг назанед. ин чизое ки шумо дидестед ҳамаш материалш дубайски сангаш хамелеони якм сорт. баъд иҷада сангаш бисёр наметова. вақте ки мо бора роӣ мекунем клиентҳо худшон мегӯянд ки мо фикр кардем ки сангаш камай, не ки ай пеш омадем дидем сангаш беҳад бисёр буда. барое ки видеода наметова, ина мисол и видеода соз наметова, не ки вақте ки ай пеш меои сангаш беҳад бисёра. ин чизое ки 150 шумо опт мегирифтед. баъд ё распродажҳое нестанд ки шумо витрина бошанд. бисёр гап мезанед, хиёл мекунед ки ё витрина мисол истодагиян баъд распродаж шидагиян. не, ё просто ҳисоби ки мисол борш гуфта будем ки ба кадом сабабое ки грин карта биридагӣ арзон када борша рафта. мисол паплен арзон шуда ҳисоб, агар не арзон намешиди мисол паплен. марамат бибинед ҳамаш гулои якм сорт. марамат чӣ чизе ки мегирем инамҷода 100 сомонӣ гарантия қатъияй. ҳам маҳсулотои ҳам материал худаш дубайски тоза, ҳам сангҳо оригинали якм сорт. бо инҷа сар мекунем. шумо ҳамат кадомида ки маъқул мешава фақат скриншот мекунем мепартоем. барои ҳам ки шумо маъқул кунем мо ҳамёра бо кушотар партофтестем ки штоб рангошонам хушро бибинем. хотиррасон мекунам ки ҳар кадоми ҳамин як дона ду дона мондагиай. барои ҳам метавонед шумо барвақт занг занед. касе ки дар канали мо обуна нестад марҳамат обуна шед. ҳамира ба ёру дӯстотон шиносотон падилиса кунед ки ҳаваёам бифаҳманд ай распродажаи калон омада харидорӣ кунанд ё ки занг зада бигиранд. ҳама ин чизое ки ҳаст барои шумоай. мисол ин чизам времениай распродажо бо қимат шиданаш мумкинай. чиба ки ин чизе ки мо дорем бозорда нест. айсоби чӣ нест? айсоби качества нест. мисол мезананд сангам хеле задагия, не ки ин качества задагӣ нест. качествое ки ҳамин ҳозир ҳастай мо аз шумода рекомендоват мекунам ки бигирем, ин качества нест. барое ки ма медонам ки чӣ хел санг мезананд. вақте ки санга нақс задан натонанд вай худаш мереза меравад, не ки иё вообще намерезанд. чизе ки шумо дар маъқула мо рекомендатсия медем ки марҳамат омада бигиред. чизе ки ҳамин чизам набуд. ҳанашам тамом шидагӣ буд. ин чизе ки тамом шуда буданд ина ҳозир нав омаданд. шумо метавонед ки якм шуда харидорӣ кунед. мебинед рост шумо скриншот карда мепартоед. ягон кори қиин надорад. кадоми скриншот карда наметавонанд гап зана ёдтон бутанд соҳиби ҳамин чизо шавем. мо чизое роз нишон дода будем ки амён набуданд шумо мекуфтед. ҳозир бо омадем ҳар кадомиш якта дута барои шумо овардем. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед.
خداحافظ.